алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия Санавбари Абдулҳамид. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар бахшҳои муҳиму афзалиятнок ба соҳаи кишоварзӣ низ диққати махсус зоҳир гардида таъкид шудааст ки давоми 18 сол дар натиҷаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ 3 баробар зиёд гардида аз 7,4 миллиард ба 21,3 миллиард сомонӣ расонида шуд. барои аз ҳин ҳам ба нишондодҳои баланди истеҳсолӣ ноил гардидан риояи тавсияи олимон мутахассисони соҳа ва аз усулҳои нав истифода бурдани хоҷагидорон муфид аст. дар рӯзҳои мусоиди фасли зимистон деҳқонон бояд кадом корҳоро анҷом диҳанд то дар оянда ҳаҷми истеҳсолот зиёд ва сифати маҳсулоти кишоварзӣ беҳтар шавад. ҷузъиёти бештар дар гузориши Зоҳиршоҳи Тағоимрод. баъзан маврид аз сабаби риоя нагардидани қоидаҳои хос ниҳоли дарахтон хушк мешаванд ва ё самараи хуб намедиҳанд. олимони мутахассисони соҳаи кишоварзӣ барои бенуқсон ва бо сифати баланд ба даст овардани меваю сабзавот иҷрои қоидаҳои агротехникиро дар рӯзҳои мусоиди фасли зимистон муҳиму саривақтӣ медонанд. ҳосилнокӣ ва умри дарози расаниҳо вобаста аст аз агротехникаи парвариши ҳамун зироат. дар ин давра асосан ин коркарди байни қаторҳо дар боғҳо, мубориза бар зидди касалиҳо ҳашаротҳо дар муборизаи зимистона ва яке аз агротехникаи асосӣ ин яххобмонӣ мебошад. дар вақти бунёди боғ навҳоро якхела шинондан лозим нест. ҳама вақт дар боғ 2 ё 3 нав шинондан дар кор. навҳои асосие ки меҷа 75-80% боғ ниҳолоро бояд ташкил кунад ва ниҳолое ки ба сифати газдоркунанда хизмат мекунад бояд ки 15 то 25% таъмин карда шавад. барои бунёди боғҳои намунавӣ мутахассисон риояи қоидаҳои илмию амалӣ ва заҳмати пайвастаро муҳим медонанд. барои бунёди боғ заминро ҳама вақт 6 моҳ кам аз 6 моҳ пеш тайёр кардан дар кор. барои зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ беҳтар гардонидани сифат ва ба роҳ мондани содироти он ба хориҷи мамлакат нақши барномаҳои соҳавӣ анҷоми саривақтии корҳои агротехникӣ ҳамкорӣ ва тавсияи олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ба деҳқонон ниҳоят калон аст. давраи хуби муҳлати тогбурӣ фаро растагааст ва деҳқонон метавонанд дар тогзорҳоро буриш гузаронанд. корҳои агротехникӣ дар боғҳои ҳосилдиҳанда ин коркарди байни қаторҳо ва додани нуриҳои минералию органикие ки дар давраи зимистон дода мешавад ино мебошад. вақте ки мо қоидаҳои агротехникиро сари вақт риоя накардем, инҷа якум рушду нумӯи ҳамун ниҳол паст мешавад. дуюм он мевае ки ҳамун ниҳол меварад аз ҷиҳати сифат ба талабот ҷавобгӯ нест. мисол як қоидаи аз ҳама оддитаринаш ҳамин муборизаи зидди касалиҳо ҳашарот агар мо риоя накунему ба воситаи ба муқобили касалиҳо ба муосибати задаррасонҳо агар чорабинои агротехникиро дар шакли комплексӣ нагзаронем, он гоҳ он маҳсулоте ки мо аз он боғ мегирем бояд ба талаботи бозор ҷавобгӯ намешавад. сифати маҳсулот паст мешавад. бо назардошти муҳимияти ин масъала деҳқонон бояд ҳангоми бунёди боғу тогзор аз тавсияҳои пешниҳоднамудаи олимон самаранок истифода намоянд то ки оянда аз ниҳоли шинонидашуда ҳосили хубу босифат ба даст оранд ва дар фаровонии бозорҳои мамлакат бо маҳсулоти ватанӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза саҳми назаррас гузоранд. Зоҳиршоҳи Тағоимрод, Баҳодуристам, Ахбор. идомаи ахбор. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки истифодаи бемаврид ва нодурусти телефони мобилӣ на ин ки дар байни калонсолон балки миёни кӯдакон низ хеле зиёд ба чашм мерасад. мутахассисони соҳаи тиб муайян намуданд ки майдони магнитие ки телефони мобилӣ ба вуҷуд меорад ба инкишофёбии ҳуҷайраҳо, мағзи сар, биноӣ ва шунавои кӯдакон таъсири манфӣ мерасонад. зулфия раҳимзода маълумоти бештар медиҳад. дар ибтидои асри 21 бо назардошти пешрафти технология истифодаи телефонҳои мобилии гуногун ҳамчун амали маъмулии тамоми қишрҳои ҷомеа ба назар расид. вале ин намуди технология ки ҳамчун воситаи гуфтугӯ байни мардум истифода мегардид, сол аз сол вазифаҳои хизматрасонии худро васеъ гардонида имрӯзҳо байни аҳолӣ серистифодатарин технология ба шумор меравад. баъзеҳо дар андешаанд ки дар шароити муосир истифодаи телефони мобилӣ ногузир аст. агар аз як ҷиҳат гирем, истифодаи телефонҳои мобилӣ барои сарфа кардани вақт ва ба анҷом
анҷом расидани кор дар муҳлати кӯтоҳ мусоидат менамояд, вале аз ҷиҳати дигар зарари иқтисодии калон ба буҷаи оила мерасонад. муҳимтар аз ҳама тибқи маълумоти олимону донишмандони соҳаи тандурустии ҷаҳон, зарари телефони мобилӣ ва таъсири манфии он ба саломатии инсон бахусус кӯдакону наврасон муайян ва тасдиқ гардидааст. имрӯзҳо истифодаи телефонҳои мобилӣ дар байни кӯдакон низ аз ҳад зиёд ба чашм мерасад. мутахассисони соҳаи тиб истифодаи телефони мобилиро дар байни кӯдакон қатъиян манъ менамоянд, зеро истифодаи он ба бемориҳои гуногун оварда мерасонад. касалҳои омӯзҳои майнаи сар беҳад зиёд шудааст. яке аз сабабҳои асосие ки оварда ба ҳамин беморӣ мерасонад ин истифодаи телефонҳои мобилӣ мебошад. дуюм зарараш ин ки пасшавии шунавоӣ оварда мерасонад то ҳадде ки то пурра нашунидани асаби шунавоӣ оварда. сеюм сабаби манфии телефонҳои мобилӣ ин пасшавии биноиш аст ки мебинем кӯдакҳо хурдсолон беҳад бисёр истифода мебаранд. планшетҳо ҳаст, телефонҳо ҳаст ки дар назди компютерҳо бисёр мешинанд. ин ба пасшавии биноиш оварда мерасонад. баъзе волидон харидорӣ намудани телефони мобилии гаронарзиш ва намунаи соли охирро барои фарзанди худ ифтихор меҳисобанд. баъзеи дигар харидорӣ кардани онро дар ҳавас доштани худ ва баъзеи дигар дар ором кардани кӯдак маънидод мекунанд. мутаассифона ҳаст ҳолатҳое ки кӯдакон инро мисол роя намекунанд, баръакс аз волидон талаб мекунанд ки ба онҳо телефон диҳанд ё ягон планшет ва ё биёранд ки ба васитаи онҳо кӯдакон бозӣ мекунанд. баъзе волидон мегӯянд ки чӣ кор кунам, кӯдакам гап ман гӯш намекунад. як хелеш баъзешон розӣ мешаванд ки майл анда ҳамин нагираду мисол хаб истад. баъзе волидон аст ки тавсияҳои моро дуруст қабул мекунанд. волидонам таъссуротшон дар бораи зарари телефони мобилӣ гуногун аст. ҳама волидонро зарур аст то ҳаваси худ ва фарзандонро як тараф гузошта саломатии фарзандонро дар мадди аввал қарор диҳанд. ба воя расондани насли солими ҷомеа ва давлатро вазифаи асосии худ шуморанд. шахсе ки сигарро истифода мебарад ба бисёр бемориҳои марговар аз ҷумла дил ва саратони шуш гирифтор мешавад. тибқи маълумоти созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ бар асари истифодаи тамоку ва зарари баъдии он ба саломатии инсон дар ҷаҳон давоми 6 сония як нафар мефавтад ки ин омил боиси нигаронии ҷомеаи ҷаҳон гардидааст. гузориши хабарнигорони мо. дар ҳақиқат имрӯз бисёр нафарон ноҳ сигарро истифода мекунанд ва дар бораи оқибатҳои он намеандешанд. ҳатто бархе занон духтарон низ ба ин амал даст мезананд ва бо дарки худи онҳо ин амал танҳо як нави хуморшиканӣ аст. ба истиснои зарар ба саломатӣ ба монанди аз даст додани саломатӣ, заиф таваллуд ёфтани кӯдакон, ҳамзамон ин амал дар худи исроф кардани пулу мол ва вайроншавии оилаҳо низ оварда мерасонад. коршиносони соҳаи тандурустӣ муайян карданд ки дуди сигор омили асосии кӯтоҳумрии инсон аст. кашидани як дона сигор метавонад то 5 дақиқа умри инсонро кӯтоҳ кунад. шахсоне ки сигор мекашанд онҳо гирифтори бемории ишемияи дил, сактаи дил, бемории фишорбаландиро оризанои онҳо мегардад ва ҳар шахсоне ки сигор мекашад бояд донад ки беғарз аз бемории ишемияи дил, сактаи дил бо метавонад бемории саратон ба гирифтор шавад. бино ба як таҳқиқоти табибони созмони ҷаҳонии тандурустӣ аз 10% мардуме ки метавонанд ба иллати сигаркашӣ ғайрифаъол яъне ҳузур доштан дар ҷамъи мардуми сигаркаш бо ин дунё падруд мегӯянд. мувофиқи як таҳқиқоти дигаре ки дар соли 2011 ки дар ҳудуди 192 кишвари ҷаҳон гузаронида шуда буд, ба шумули ҳудуди 165 000 кӯдак бо ин сабаб аз олам чашм пӯшиданд. дар маҷмӯъ ба иллати дуди сигор ҳамасола дар ҷаҳон 6 миллион нафар با جانی شیرین خود پدرود میگویم. شخصا زنهایی که حامله دارن سیگار میکشن اول با یکم درجه به طفل امو زن ضرر میرساند و طفل با گرفتاری بیماری عصب و نقصانهای دل گرفتار میشود. برای همین باید هر یک شخص هر یک زن داند که باید سیگار نکشد، باید احتیاط کند که آینده طفل سالم به دنیا آید.
сигор на танҳо ба худи инсон зарар дорад, балки ба муҳити зист ва нафарони дар атрофи сигоркаш буда бештар таъсир мерасонад. Психологҳо чанд сабаби сигор кашидани занҳоро муайян карда мегӯянд, ки яке аз онҳо ҳавою ҳаваси ҷавонӣ аст. истифодаи барзиёди сигор инсонро метавонад ба бемориҳои гуногун гирифтор намояд, аз ҷумла ба бемориҳои дил, рагҳои хунгард ва ба пусида расонии дандонҳо оварда мерасонад. Инчунин метавонад инсонро камҳаракат намояд. ҳамра завлазуда меҳрӯзи ҷумъа, Душанбе, Ахбор. хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар юнон аз оғози соли равон то кунун аз бемории зукоми хук 39 нафар ба ҳалокат расида, қариб 300 каси дигар ба ин беморӣ гирифтор шудааст. барфу сармои шадид аҳолии як қатор штатҳои Америкаро ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ намуд. як қатор штатҳои Америка дар иҳотаи барфу сармои шадид қарор дорад. аз ҳолати пешомада бештар аҳолии штати Юта азият мекашанд. фаъолияти муассисаҳои таълимӣ бошад қатъ гардидааст. аз сабаби яхбандӣ дар роҳҳо тамбашавии нақлиёт ба миён омад. сард шудани ҳаво боиси канда шудани хатҳои интиқоли нерӯи барқ шуда, аҳолии чанд минтақа ба нерӯи барқ дастрасӣ надоранд. вобаста ба қатъ нагардидани барфбод, кормандони хадамоти коммуналӣ наметавонанд сари вақт роҳҳоро аз барф тоза намоянд. аҳолии штати Юта ба расонаҳо хабар доданд, ки онҳо дар 32 соли охир чунин барфу сардиро дар ёд надоранд. дар шаҳри Портленди штати Мен аз сардии шадид ҳатто дарёҳо ях бастанд. дар натиҷаи номусоидии вазъи ҳаво ҳаракати нақлиёт дар роҳҳо бо мушкилӣ сурат мегирад. аз оғози фасли сармо дар штатҳои гуногуни Штатҳои Муттаҳидаи Америка беш аз 20 нафар ба ҳалокат расиданд. ҳавошиносон иброз медоранд, ки дар Штатҳои Муттаҳидаи Америка рӯзҳои наздик боз боридани барф ва сард шудани ҳаво ба амал хоҳад омад. дар шаҳри Рио де Жанейрои Бразилия тӯфон ва боришот обхезиро ба миён овард. дар пайи офати табиӣ 6 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар захмӣ гардид. дар баъзе аз минтақаҳои кӯҳии шаҳри мазкур яж фаромада сабаби қатъ шудани ҳаракати нақлиёт шуд. суръати шамол дар маркази тӯфон 110 км дар як соатро ташкил дод. тӯфон дарахтони зиёдро решаканд карда, сабаби канда шудани хатҳои интиқоли нерӯи барқ шуд. аз ин сабаб сокинони минтақаҳои атрофи шаҳри Рио де Жанейро аз истифодаи барқ маҳрум монданд. ҳамзамон туғёни об бар роҳу пулҳои нақлиётгард низ зарари ҷиддӣ расонд. дар робита ба ин кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ сокинони зери хатари офати табиӣ қарор доштаро ба ҷойҳои бехавф мекушонанд. дар минтақаи шемехаи ҷумҳурии Озарбойҷон заминларза ба амал омад. бар асари офати табиӣ беш аз 30 нафар ҷароҳат бардоштанд. пас аз заминларза боз зиёда аз 130 маротибаи дигар таконхӯрии замин ба қайд гирифта шудааст. баъзе аз сокинон аз ҳароси хароб гардидани биноҳо намехоҳанд ба манзилҳои истиқоматиашон баргарданд. заминларза чанд бинои истиқоматиро қисман хароб кард. қаблан дар минтақаи шемехаи ҷумҳурии Озарбойҷон бо қувваи 6 бал заминларза ба амал омада буд. барои бартараф кардани оқибатҳои офати табиӣ кормандони хадамоти марбута фаъолият доранд. дар шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон бориши барф ва яхбандӣ ба ҳаракати нақлиёт дар роҳҳо халал ворид кард. аз номусоидии вазъи ҳаво дар фурудгоҳи шаҳри Бишкек парвози ҳавопаймоҳо ба чанд хат сайр қатъ шуд. тибқи иттилои ҳавошиносон рӯзҳои наздик дар шаҳри Бишкек сардии ҳаво ба 14 дараҷа мерасад. вобаста ба ин ҳукуматдорон ба сокинон тавсия доданд, ки аз истифодаи нақлиёти шахсӣ худдорӣ намоянд. صادرات خشکمېوه‌های شهدباری تاجیکستان در شکل بسته‌بندی معاصر به خارج مملکت سال تا سال می‌افزاید. با در نظر داشت طلبات روزافزون به میوه‌های از جهت اکولوژی تازه کشور ما، صاحبکاران صادرات آن را بیشتر به شهر و ولایت‌های فدراسیون روسیه به راه می‌مانند. گزارش محمد علی سفر و خورشید سید احمد. таъсиси корхонаҳои коркарди меваи сабзавот дар шаҳр ноябҳои мамлакат имкон фароҳам овард, ки хушкмеваҳо дар шакли муосир бастабандӣ гардида ба кишварҳои хориҷ содирот карда шавад. меваҳои шаҳдбору аз ҷиҳати экологӣ тозаи кишвари мо бо бастабандӣ махсус ба шаҳру вилоятҳои федератсияи Россия содирот мегардад, ки талабот ба он сол аз сол меафзояд. соҳибкорони тоҷик бо истифодаи шароити имконоти мавҷуда бо таъсиси корхонаҳои хурду миёнаи истеҳсолӣ, ки муҷаҳҳаз бо технологияи замонавӣ мебошад, тибқи стандарти байналмилалии хушкмеваҳоро бастабандӣ мекунанд. амалӣ кардани ин тадбир имкон фароҳам овард, ки истеҳсолкунандаи меваҳои шаҳдбор дар кишварҳои хориҷ муаррифӣ гардида, ҳамчунин талабот ба он беш аз пеш зиёд шавад.
дар марказҳои бузурги савдо ва бозорҳои шаҳру вилоятҳои федератсияи Россия ҳамзамон хушкмеваҳои Тоҷикистонро дар шакли бастабандии олӣ ба фурӯш гузоштаанд, ки серталаботтарин маҳсулот ба шумор меравад. Имсол низ дар доираи имконоту шароити мавҷуда содироти меваҳои Ахбори Тоҷикистон ба кулли кишварҳои ҷаҳон аз ҷумла Федератсияи Россия ба роҳ монда шуд. соҳибкорони тоҷик дар баробари ба даст овардани суди бештар аз содироти меваю сабзавот ҳамчун муаррифкунандаи маҳсулоти аз ҷиҳати экологии тозаи кишварамон мебошанд. меваҳои тару тоза ва хушки Тоҷикистон аз ҷумла зардолӯ олу хусусияти шифоӣ доранд ва аз ин рӯ талабот ба он хеле зиёд аст. Маҳмадалӣ Сафар, Хуршед Саидаҳмад аз Федератсияи Россия барои барномаи Ахбор. дар ноҳияи 5 озмуни дастархонороӣ баргузор гардид. ҳадаф аз ташкили чунин як озмун баландбардоштани ҳавасмандии бонувон дар тайёр кардани таомҳои миллӣ, эҳёи хӯрокҳои қадима ва моҳирона оростани дастархон дар доираи муқаррароти қонунгузории мамлакат дар ҳама ҷашну маъракаҳо арзёбӣ мешавад. гузориши Абдурозиқи азиз. озмуни дастархонороӣ дар ноҳияи 5 дар доираи дастури ҳидоятҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ҳамчунин татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷараён гирифта, ҳадаф аз он баландбардоштани маърифати оиладорӣ, эҳёи хӯрокҳои қадимаи миллӣ, тарзи тайёр кардани таомҳои тоҷикӣ, истифодаи сарфакорӣ дар оростани дастурхон ва дарёфти кадбонуҳои моҳир арзёбӣ мешавад. ин даври дуюми озмун буд, ки дар маркази шаҳраки 5 сурат гирифт. қаблан дар сатҳи деҳоту маҳаллаҳо маҳфилҳои хурди кадбонугӣ ташкил карда шуда, ғолибони даври ноҳиявӣ ҳунару маҳорати пазандагии хешро собит сохтанд. дар ҷараёни чорабинии фарҳангӣ иҷтимоӣ, татбиқи ҳамаҷонибаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба инобат гирифта шуд. гӯшаи ҳар як ҷамоати деҳоти ноҳияи 5ро номгӯи зиёди маводи озуқа аз қабили хурданиҳои гуногун ташкил дода, маҳорати баланди инобати фарҳанги миллӣ ба эътибор гирифта шуд. аъзои ҳакамон дар ҷои намоиш ба сарфакории моҳирона, оростани дастурхон, хушоянд ва дилпазир будани хони пурнозу неъмат, риояи ҳатмии анъанаҳои миллӣ дар дастурхони густурдашуда, мавҷудияти таомҳои миллӣ аз қабили нону маҳсулоти нониву дигар анвои қадимаи тоҷикона таваҷҷӯҳи хос зоҳир карданд. имрӯз ҳамчунин фестивали чакумаи гесу дар доираи нақшачорабиниҳои раёсати кор бо занон ва оилаи назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят баргузор карда шуд. ҳадаф аз баргузории фестивали ноҳиявии чакумаи гесу ин намоиш ва ороишу парвариши мӯй, санҷиши маҳорати машотаҳо, тарғибу ташвиқи фарҳанги миллӣ аз қабили саршӯёну мӯйбофон, ҷамолакбандиву кокулбофӣ ва эҳёи анъанаҳову маросимҳои миллӣ дониста мешавад. вале мақсади асосӣ арҷ гузоштан ба фарҳанги либоси миллӣ, ба баркардани пироҳанҳои чакану шоҳӣ, атласу гулбаст ва дигар рукни фарҳанги тоҷикӣ арзёбӣ мешавад. бинандаҳои гиромӣ, чунин буданд хабарҳои барои ин соат омода шуда. хайр, саломат бошед.